Нисбати қабули шаҳрвандон, то ҳамин давра аз ман худам қабул мекунам, ҳамаи муовино дар якум ошёна. Агар шумо рафта бошен, додар, шумо агар рафта бошен, якум ошёнада ҳар рӯзи шанбе мо қабул дорем. Ба ғарз аз вай муовинамон, муовина муини рӯзои душанбе қабул мекунад, сардорои раёсатҳо сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе. Фақат рӯзои шанбе мо муовино қабул мекунем. Ба ғарз аз вай дар ноҳияҳо раисҳои ноҳияҳо худашон қабул мекунанд. Бо якҷоям дорем. То ҳамин давра мақомот 2399 нафар шаҳрвандоро қабул кардиянд. Аз ҳамин 486 нафар муроҷиатшон қонеъ гардонида шуда, 497 муроҷиат аз рӯи тобеият ба сохторҳои дахлдор ирсол карда шуд. Як хеле нисбати прокуратура, диге чӣ мегӯям, бо па тобеият равон мекунем ва бо ҷавобша аз ваён мегирем. Муҳтарам раиси шаҳрам вохӯриҳо доранд, мактабо мераванд, вохӯриҳо ташкил мекунанд непосредственно масъалаҳои бо банк, бо банкҳои хориҷӣ, бо сафирҳои хориҷӣ. Ҳамаи ҳамин вохӯриҳо дар тобеияти худшонанд. Муҳтарам раис чӣ мекунанд? Ҳар он касе ки муовино, сардорои раёсатҳо, муовино масъалаи шаҳрванд ҳал карда нашуд, барои болоӣ бошад, ба компетенсияи раиса мегузарад, раис ба худшон подключать мешавад. Бо аз рӯи гузоришҳо ҳам то дида мебарад. Ина роҳбари дастгоҳмон ҳастай, доим дар контрола. Метавонем, марҳама, рӯзои шанбе биёен, як бор худатон бинед бо чашм. Сомонаи интернетӣ дорем. Роҳбари дастгоҳмон Тоҷиддин Ниёз ҳар рӯзи шанбе марҳамат биёен. Дигар рӯзо ҳам шӯъбаи қабулмон дар якум ошёна истодагӣ қабул мекунем. Ягон касое ки рӯзи шанбе натонистанд, дигар рӯз метавонанд муроҷиат намоянд, бо телефони хати гап мезанем. Устод, узр, дар идомаи ин савол як қазия буд дар мавриди худсӯзӣ. Гӯё як таксист, ки натавонист ба қабули шаҳрдорӣ, яъне ноил шавад. Таксист? Гӯё ки О, ям зимистон буда. Бале, ҳамин шаҳри шумо. Охи, аки шумо аз мада беҳтар медонед, додарак. Вай аз Ваҳдат будам, психически касал. Вай занашон партофта, интернетам буд, занашон партофта, хати духтарашон гирифта, гурехта рафтиам. Бечора, аз дасти вай як касалӣ бо нӯшидагӣ. Никакой таксист набуд, омада касалӣ, нӯшидагӣ, бо ҳамҷода як коғазак дар дасташ. Коғаза лично ман худам хонда будам. Муроҷиат карда, ки какой-то коркуни орган гӯе оилаи вая, ну, аз вай ҷудо карда бошад, ки коркуни орган як бо одами бо обрӯ ҳамун замон омад, гуфт, рӯз занаш аз Москва дар интернет баромад кард. Вай шаҳрванди мо ҳам набуд, ҳам хел омад, ҳам хел шид. Лекин як коғаз ҳамту нависондагӣ, баъд коркунои орган гирифтан, ки гӯе ки занаша касе ҷудо карда бошад. Вай шахса даъват кардам, бечора, вай ягон гуноҳ надошт, вай касали худаш.